фирма Лега мо 15 сол гарантия медиҳем. Фирма Лега гарантияи талон дорад. 1, 2, 3, 4 бо дар дарунаш оҳан мебиёд. Ин ҳастаи треза сафед фирмаи Лега 4 камерага. Фарқияти профили дараи треза ҳамиае ки ин 5.5 сантиметра дар 10.5 сантиметра. Вишавакшон бо ҳастаи ҳамин вишавак положение детага дорад. Ҳамин фирмаи Лега 4 камерага мебинед свето. Нехи декор ҳастаи трезои сафеда, антрацит, золотой дуб, орех, тёмный дуб. Анаки бо дорем фирмаи Лега холодный алюминий. Тур барои хомӯшакҳо. Ҳамаи светош ҳастаи. Ана бо дорем варианти арзонтарак. Ҳамин фирмаи Лега мебарорад Optima. Ассалому алейкум ака. Нархи трезора я бур мефаҳмонед? Ва алейкум салом акаҷон. Ин ҳастаи треза сафед фирмаи Лега 4 камерага. Вишавакшон бо ҳастаи ҳамин вишавак положение детага дорад. Вишаваки откидной. Агар треза откидной шава 150 сони дар 1 квадратиш плюс мешавад. Простой шава? Бале, 1 квадратиш 500 сони, агар бо откидной шава 150 сони дига хуш мешавад. Ин 500 сони квадратиш ҳозирашда фақат вишаваки простой дорад, як положениягар. Агар откидной кунанд, ду положениягаш кунанд, агар 150 сони дига хуш мешавад. Ин 1 квадратиш 500 сомон, фақат доставка даруни шаҳр дорем. Агар ай шаҳр берун бисёр бошанд трезаҳошон, ай бо қачон гап мезанем, доставкаша ройгоҳ мекунем. Ана бо ҳастаи ҳамин фирмаи Лега 4 камерага мебинед светош. Мебинед свето ҳамаш як нархан. Золотой дуб, орех, тёмный дуб, антрацит ҳамаш як нархан 600 сомон, доставкаш даруни шаҳр. Ям охир вишаваки простой аввал дохил мешавад 600 сом. Агар ду положениягаш кунем бо барои ҳаводроӣ мақсад як ҷора кам гирифтан, ё бо 150 сони дига ҳам плюс мешавад. Агар бо ҳамин трезара буга ки вишаваки детага мекунем, ай и 200 сомон да як вишавак плюс мешавад, сафед боша 180 сом. Молодец, аҳа. Ана дар бораи декорш. Нехи декор ҳастаи трезои сафеда, ё 1 квадратшон 30 сомон да треза плюс мешавад. Чанд квадрати ҳамин шиша ҳастаи 30 сомони плюс мекунем. Фаҳмо. Ана бо ҳастаи и гил ҳастаи ҳар як треза да ҳар як стеклопакета 100 сомони плюс мешавад. И гил меган якта гула. Мисоли нами як гул, нами байн да ғалтид 100 сомон, инҷа да ғалтид 200 сомон плюс мешавад. 100 сомон плюс мешавад. Фаҳмо. Аки ис ам мебели светора дигар рангошай. Антрацит, золотой дуб, орех, тёмный дуб. Ина ҳамашон качествашон ҳам фирмаи Лега 15 сол гарантия доранд, светошон фарқ мекунад. Светоша клиент худаш интихоб мекунад. Ҳозир 4 камерага вай гуфтастед? 4 камерага ина 1, 2, 3, 4 бо дар дарунаш оҳан мебиёд. Барои армировка оҳан мебиёд дар дарун. Стеклош ана стеклош гуфтем? Не, стеклош гап занги. Стеклош хуш мешавад ё простой нест ко мақсад? Ана кушкен. Дар ҳар як квадрат 600 сомони мебинед сет плюс мешавад, агар шишаш простой боша. Сафед боша? Бале, простой шиша прозрачный боша. Якум нишон додагем. Бале. Агар шишаи мақсад клиент як шишаи ёдви дар корай, ё кабути ови, ё не ки ай берун дарун метованд. Ё ҳар як квадратда 80 сомони плюс мешавад, ёдви шишаи кабути ови. Ана агар бигӯям ки мақсад мо да зеркални шиша дар корай, зеркални 150 сом дар 1 квадрат плюс мешавад. Зеркални хубиш ҳамиае ки ай берун дарун наметовад. Рӯзона. Кадом тараф торика, ҳам тараф наметовад. Мақсад рӯзона агар боша автоки мезанаш. Прямо гуфтем. Дурни торик. Дрон берна мебини, ай берун дарун да намешавад. Ник ша вақти света гирон мекунӣ метовад. Ана бо ҳамин пластики дар ҳастаи фирмаи Лега, инам 4 камерага, ин ки фарқияти профили дараи треза ҳамиае ки ин 5.5 сантиметра
дар 10.5 сантиметр паҳмиш. Ана и дар як квадратш сафед боша 800 сомон, дар як квадрат мебелин свет боша 1000 сомон квадрат ҳисоб карда мешавад. Чанд камерагай? Ям 4 камерагай, фақат паҳмишон фарқ мекунад. Дар профили дарай треза тамом. Халиш ягай. ин халиш 4 камера ida. Рангам. Анаки мо мегзарем. Анаки бо дорем фирмаи Lega холодный алюминий. Як камера дора холодный алюминий. Ям ҳамин доставкаш даруни шаҳр ройгонай. Як квадратш агар сафед боша 550 сомон даруни шаҳр доставкаш ройгонай. Агар мебелин свет боша 800 сомон як квадратш. Ям доставка даруни шаҳр ройгон. Ана бо ҳастай ҳамин даро алюминиш бо ҳастай холодный алюминий. Ина дар. Ям профилиш ай профили треза фарқ мекунад. Ям ин борикай профили дар памтарай. Қариб 2 баробар профили дар памтарай. Ира як квадрати дарш 850 сомон сафед, мебелин свет боша 1100-1200 сомон мебелин светош. Ям ҳам доставкашон дар мешар ройгон. Холодный алюминий бо ҳамин дарш антрацитш. Я ам квадратш 1100-1200 сом плюс мешавад. Як квадратшон доставкашон дар мешар ройгон. Я ё уже мебелин светош. Антрацит. Ана бо дорем пластики, ами фирмаи термопласт аст. Ана и 6 камерага мешаванд ё бо дополнительный резин доранд даруншон. 3 қават резина, 2 та дар рамка, 1 та дар створка. Ё 6 камера мешаванд. И оҳаншон фарқ мекунад ба қувваттара. Ира бо метони чӣ 3 қавата кини стекла пакетша 2 камерага. Як квадрати сафедш 800 сомон, мебелин светш 900 сомон. Ям ҳам доставкаш даруни шаҳр ройгонай. Ина бо дорем фирмаи Акфа. Фирмаи Акфа ҳам ҳаст, фирмаи узбакӣ. Ана фирма 2 намуд мешавад. 4 камерага дораву 5 камерага дора. Ана 4 камерагаш як квадратш 500 сомон. 4 камерагаш ина 1 2 3 4. Ана бо 5 камерагаш 600 сомон як квадратш сафед. 5 камера дора. Ана 4 камерагаш мебелин светш. Мебелин светш 4 камерагаш 600 сомон. 5 камерагаш 650 сомон. Як квадратшо. Я фирмаи Акфа, фирмаи хуб, фирмаи узбекия, ям ба қуввата. 4 камерага ва 5 камерага дора. Ана бо ҳастай тур барои хомӯшакҳо. Ҳамаи светош ҳастай. Ана ин наружнишай. Наружни ба заклёпкай. Махкам мекунӣ, ҳуй мекуниша. Ира як донаш 100 сомон сафедаш. Мебелин светош 120 сомон. бо ҳамин дори маскини сетка барои хонаҳое ки решёткаи оҳанӣ задагиам ҳуй када намешавад, внутренний аст сетка. Ин внутренний як донаш 150 сомон. Ин ҳам месада, меса боло столка маҳкам мешавад. Дурунда мемона ё? Бале, ин дурунда мемона маҳкам шуд. Ана ин наружниёш ай берунда мемонанд, ҳуй ира худшак мекушад. Ин ҳам хонаҳое ки решёткаи оҳанӣ надоранд, ҳам хел мезанад. Ана бо дорем варианти арзонтарак. Ҳамин фирмаи Lega меброрад Optima 3 камерагай. Ин 3 камерагай варианти арзонтараш ин ки ё ҳам ба қуввата. Ина 400 сомон як квадратш. Ирам доставкаш даруни шаҳр ройгонай. Ин ҳам мақсад барои варианти арзонтарак. Ай Legada арзонтар мешавад, ай 4 камерагода. Ин ҳам ки ба қуввата. 5 сол гарантия дорад. Фирмаи Lega мо 15 сол гарантия метем. Фирмаи Lega гарантини талон дорад. 15 сол гарантия метем, клемия имзо мекунад, чиша менависад, чанд квадрат реза заказ кардем, имзо мекунад, дасти клем меса талон 15 сол гарантия метем. Резо дарода. Установка дорем, доставка немекунем. Установка дадани шаҳр ройгонай, агар берунаи шаҳр боша, заказ бисёртар боша, ай 6 реза, 7 реза зиёд боша, доставка мақсад
ҷои наздик боша қачи гапзанон мекунем, ройгон мебарем, мечаспонемш. Агар бо раш дуртар боша, бохай қачиш маслиҳат мекунем барои Под заказ размер, любой размер тайп любой размер ҳаст, под заказ худаш метавем. Инҷа чертежош ҳаст, чертеж мекунем. Кадом чертежи маъқул аша чертеж мекунем, вибр мекунем, ҳамун хали чертеж кард тайёр мекунем тайзаша. Откидной мега декордор мега чӣ хел меша, ҳамун хел тайёр мекунем чӣ хел мега. Адресатонро меябор гап мезадем. Адресмон Миаскомбинат, ай ресторан ҷавонон 50 метр боло. Номеротон? Номеромон 871 43 70 70 926 42 24. Ҳар душта WhatsApp аст, не? Бале, ҳар душта WhatsApp аст. Ана агар ай 10 квадрат зиёд заказ шавад, 2 сетка подарка мешавад. Ё на агар хоҳа наружни ё хоҳа внутренний, фарқ надорад. 2 сетка подарка мешавад. Раҳмати калом акаҷон. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.